салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро 18 та мошинои фурӯшианд ки мошино нархошу гуногуне бародаро, қимати арзонам ҳаст. аз шаҳру ноҳияҳои тоҷикистонам баҳри шумо омода кардем, ина пешкаш мекунем иншааллоҳ. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо як дона лайка биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. мо баҳри шумо иншааллоҳ беҳтарин наворҳо мекунем. дар шумо чӣ хели мошини маъқул боша ҳатман дар комментария бинависед ва чизе мошин фурӯшӣ доред, хонаи фурӯшӣ доред, чизе ки доред, рақамҳои ман дар рӯи экран дар WhatsApp равон кунед. иншааллоҳ мо пешкаши харидоро мекунем. худо нигаҳбонтон. видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. курси имрӯза дар рӯи экран бародаро. Якум мошини фурӯшӣ Lexus, соли баромадаш 2006, соли сӯзишворӣ, бензин, кузов седан, объем мотор, 3 коробка передачи автомат бародаро. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатош, тонировкаш 4 моҳи дига мондагӣ. алишам мешава, вариантша мебинем бародаро. мега нархша 79000 сомонӣ мега. Lexus бо савдо кардан мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касоне ки харидор ё алиш кардан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед бародаро. рақамҳо дар рӯи экран. Дуюм мошини фурӯшӣ Toyota Corolla, соли баромадаш 2015, соли сӯзишворӣ, бензин, кузов седан, объем мотор 1.8, коробка передачи автомат, срочно фурӯхта мешавад. мега Corolla 4 бародаро. тонировка, документош 7 моҳи дига мондагӣ. сунж дар кора бародаро. нархша 120000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касоне ки харидор нашод мошин фаҳмидан мехоҳед бародарои азиз, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. мошин дар ҳолати хуб мега қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экран. Сеюм мошини фурӯшӣ Opel Vectra B, соли баромадаш 1996, соли сӯзишворӣ, бензин, газай, кузов седан, объем мотор бародаро 1.6, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. хадавоиш нормалния, балонорам нормалния, дига чизошам созан. аккумуляториш навай бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 26000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. мега касоне ки харидори нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин созе мега, ягон камбудӣ надорад. фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ мошина. чорум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla Verso, соли баромадаш 2006, солаи сӯзишворӣ, дизелния бародаро. кузов каравана, объем мотор ДВД, коробка передачи механика. вагони мошина бародаро. мотораш нава, ягон камбудӣ надорад. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ина бародаро, мошина хутон бинед. нархша 62500 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. касоне ки харидори, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин навай, то ҳатара номер задагӣ нест соли бародаро. панҷум мошини фурӯшӣ Opel Astra H, соли баромадаш 1998, солаи сӯзишворӣ, бензини холия бародаро. кузов хачибек, объем мотор 1.6, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қоғантепа. нархша 35000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. соҳиби мошин мега. ина бародаро, мошин хаям як суратча равон кардагиай. касоне ки харидори нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин нави соза, ягон камбудӣ надорад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. шашум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla, соли баромадаш 2010, солаи сӯзишворӣ, бензини холия бародаро. кузов седан, ранги сафеда, объем мотор 1.6, коробка передачи автомат. дар ҳолати хуб қарор дорад. харидор бошад мега бо занг зана бо савдо мешавад. ягон камбудӣ надорад. документош ясолаҳай, пусидагӣ рехтагӣ ягон чиз надорад. нархиш 80000 сомониш мега ки бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа. нархаш 80000 сомонӣ. касоне ки харидоре, марҳамат бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бо савдо мешавад. ҳафтум мошини фурӯшӣ
ранҷ ловер соли баромадаш 2012 соли сӯзишвориш дизелие бародаро. авио мотор се коробка передачи автомат мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ина мошина бародаро худтон бинед рангаш сафед мошин беҳад мошини хубай молодёжни мошинае нархаш 195 000 сомония ки бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархша 195 000 сомонӣ мега дизелни мошине бародаро. касоне ки харидори нашод мошин фаҳмидан мехоҳед марҳамат ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо 93 808 3000 занг занед бо савдо ранд мешавад. марҳамат занг занед бо муомила кунед. ҳаштум мошини фуруши ваз Priora соли баромадаш 2009 соли сӯзишворӣ бензини холие бародаро. кузов сиданай объем мотори 1.7 коробка передачи механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега ягон камбудӣ надорад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе. нархша 38500 сомонӣ мега молодёжни мошинай 4 трезош сияҳ кардагиам бародаро. 38500 сомониш мега бо савдо мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро дастрас кунед. нӯҳум мошини фуруши ваз 2107 соли баромадаш 2011 сол бародаро. 2011 мошина худтон бинед. сӯзишворӣ бензина кузов сидан объем мотори 1.7 коробка передачи механика мошин беҳтаринае фақат харидори занг занад мега гап мезанем. 4 балонаш навай печга хадавой нав музикашам зурай 6 моҳ танировка 6 моҳ ҳуҷҷат дорад бародаро. нархша 40 000 сомонӣ мега бо савдо мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экран мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе бо савдо мешавад. ай 40 000 сомонӣ марҳамат занг занед бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. даҳум мошини фуруши Opel Astra G соли баромадаш 2007 соли сӯзишворӣ бензини холие бародаро. кузов хачибега объем мотори 1.6 коробка передачи механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад занг занад бародаро мега бо савдо мешавад. коробка передачи механик гуфтем бародаро. 10 моҳига ҳуҷҷат дорад. салонш кожние мошин пачка охи ҳамаи документ пакумент ҳамаш 100%. нархаш 59999 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. марҳамат занг занед. 11 мошини фуруши Opel Astra H соли баромадаш 2004 сол бародаро. сӯзишворӣ бензини холие кузов хачибек объем мотори 1.6 коробка передачи механика срочно фурохта мешавад мега мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. танировка ва документош то июлан то ҳами июли 2021 бародаро. нархша 50 000 сомонӣ мега мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. касоне ки харидори ё нашод мошин фаҳмидан мехоҳед марҳамат бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо. 12 мошини фуруши Opel Astra G соли баромадаш 1998 соли сӯзишворӣ бензин газай кузов хачибек объем мотори 1.6 коробка передачи механикаи мега кам дуд мекуна. ба фикрам масла мехра бародаро мошин камакаки масла мехра. қарор дорад мошин дар шаҳри ваҳдат. нархша 42 000 сомонӣ мега ки бо савдо мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо дигач ҳеҷ ҷош мега айб надора фақат ҳами кам дуд мекуна бародаро. дуди сия ба фикрам масла мехра. касоне ки харидори нашод мошин фаҳмидан мехоҳед марҳамат бародарои азиз рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. 13 мошини фуруши ваз 2107 соли баромадаш 2003 соли сӯзишворӣ бензини холия кузов сидан объем мотори 1.3 коробка передачи механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи конибодом бародаро бахши конибодом. нархша 16500 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин созайст аст яъниш ягон камбудӣ мега надорад. марҳамат занг занед. 14 мошини фуруши
гурӯзавои газ 53 бародаро соли баромадаш 1990 солай сӯзишвориш дизелни бародаро дар ҳолати хуб қарор дорад. моторш ай МТЗ задагиай МТЗ трактор бародаро ягон камбудӣ надорад. коробка зилай ина бародаро мотори трактор 4 балонош наванд. нархша 30,000 сомонӣ мега ки бо савдо мешавад. касони харидоре марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. 15 мошини фурушӣ Daiwo Nexia соли баромадаш 1996 соле сӯзишвори бензин газай кузов седан объем мотор 1.6 коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. моторай опелай нав кардагия бародаро дигар чизошам ҳамаш садай беҳтарин мошина мега ягон камбудӣ надорад. нархша 22,000 сомонӣ мега ки бо савдо мешавад. касони харидоре марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. 16 мошини фурушӣ BMW 5 соли баромадаш 2009 солай сӯзишвори бензини холия бародаро кузов седанай объем мотор 3 коробка передачи воритор. нархша 100,000 сомонӣ мега ки бо савдо мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. касоне ки харидор ё нашод мошин фаҳмидан мехоҳед марҳамат занг занед бештар маълумотро дастрас кунед. мошин ягон камбудӣ надорад мега ҳамаш 100% бо савдо мешавад. ай 100,000 сомонӣ бо савдо мешавад. марҳамат бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо. 17 мошини фурушӣ Opel Astra F соли баромадаш 1995 сол бародаро бахшиш сӯзишвори бензин газай кузов седан объем мотор 1.6 коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. харидори аниқ боше мега занг занед бо савдо мешавад. нархаш 28,000 сомоние ки бо савдо мешавад. касоне ки харидоре марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. нашод документ дигар чизо ба рақамҳо занг занед соҳиби мошин худаш мефаҳмонад бародаро. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. грузовик Daiwo Lada соли баромадаш 2010 соле сӯзишвориш намедонам бародаро бахшиш гуфтагӣ астак ё бензинай ба фикр май бензиниай. мошин вагониай ҳамаш садай камбудӣ нест. техпаспорт то охири солай бародаро. нархша 55,000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи конибодом. касони харидоре марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед савдо мо мешавад.